برو خیام خیلی برو. بچه ها جوای پروانه بین‌الملل امید جهان امیجا خدا بخیر پاشا. برو بخور. ای نه بچه ها عبدالغنی پهلوان امیجا عبدالرحمن جان زن جمشید خدا برای کار شده سودی اینا جمشید برا. Oči kamera kök. یک کلمه زدن کو کامرا کو. اینا میخوایم خواهیم طور گلم. یا فکر یکم چی تشکیل کنم. Akad murdagya. Kişe. محمود من پوشی اباکر بخاب من بگم بگیریم مخی بعد میگیرم مش پوشم استا پوش دفتر برا بگو کاروکای نگیرن دبلو کاروکای. یا من یا اکرم زمانی که میگه راست شکاوان. یا چیز دیگه میگی ها؟ همون سیمشته. Чапаевка было. شاورما بیو. یا کی اگه چی دپوس پاکی و دبلو امینا به سی مرده شو. پاکی کو بود بود تپوشه. بعد من اومد ابرا کاتو بده. توی پروانه وطن اسلام دین چپایدن بچم حرمت. Nabi Tolkur Nabi. سیدر شما کشتی سنختو برا. Хуш русиён пашка бо иншолла меояд. دبلوی نبوری ما نشده گرنگی چیزی چاکا مهران گره. Kaskat topi. Kaskat kü. илтимос бачаҳо хафа наш касе ормонӣ боша бо бигирад бо медоштимушохи. Так, Чапаевка bo'libdi. Kolxoz kommunizm Chapayev. Andijon дар ҷой наи. Tez gol qildi. Даши, даши. Эй, ту палон бечора ҳақиқатан ҳам меҳнати калон кардаген ардушам. Худованд ҳар шаб барори кор тия як як шидагиай. Ана ин дафъа кабне бизанам бурбурди аввал мешавам. Chapayev, Chapayev. Eldor Obnaxatov Chapayevga bo'libdi. Сони парвон. Качество tiniqmi do'stlar? Bir качествоni hadeb ham Сони. Худо барори кор. Гӯш кун бача. Abdusalom Rajabov gap yo'q. Качество zo'r bo'lsa promoy qilaveramiz. Гӯш кун. Гӯш кун биёр. Шуморо шинос кардем, бача чо медонем, мардум аз чо медонем? To'lqinjon zo'r. Esmab qadi to'smab kiring. Ular мо фаҳмидан дар кора. Баракатида парвон тош гузардан. Соҳиб соҳиб парвон чунишкиндан. Худо барори кори ардикатия пеши камчари чанд Aka 720 ба як бор монед ки шодрӯз. Бачаҳо соз мега ку. Качестворо. Качество zo'r. Gap yo'q. Mana asosda katta palonlar ham chiqibdi mana davraga. Ина бачаҳои наида дасти чапи ман Самандар палон Хурвидан. Ҳамро палон намерасино оғлумо. Алиҷон палон мукаянан. Худованд аз забони кордия ҳарамон аз ана нигоҳ кунад. اسلام چپر بگیم چی کنم؟ خدا برای کار کنی سوده شما الهامدی الهامدی نگه حکیم جان پروانه همیجا امام علی کمسمال بچم حرمش که مهمون بودن همین 20 حرمش که بچم چیزی نکنید سوده شما نعیم جان. Иждановтанам бора, энди чиқишад оста-оста. Oy мардум, Ҷумъабек ҳамиҷа Рамзиддин Ахунбоҳо буда. Ҷумъабек бачам ҳурматш ки меҳмон буда. Худо барори кор дида судья шумо Ҷамшед. Хай наби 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 на. Бурдин бекор монде сете. Бачам аз ин накаш. Алло, рашид алло. Алло, тамом, тамом. Ҳақи ҷумъабек атки. Намарака бишин бачам. Ҳурмат кунед ҳамдигарро, ҳурмат кунед бачам. Парвона калон боша, марҳамат, маърака бироянд. Мардум бироре, парвонатуна биёре. Дуо охи биёранд, кия иниш қадим намегирим, намегирим. Ҳазор худат мегири, қати одами баро биё. Агар раҳматло Ахир раҳматло мардаша хезе хезе. Оре, Аллоҳ. Мама гирифти. Мардум, судьяро нигоҳ кунед, судья че мега? Судья че мега? Ҷумъабек палвон ҳамиҷа Фаррузҷон аз Сухан меҳмон буда, бача ҳурмат эҳсос. Судья шумо Раимҷон. Хеле бигӯ телефона. Качество Дадахон палвон yo'q. Hozircha. Jumabega тамошо кун, тура тамошо кун. Ҳамин ҷай ҷай парай кушум дарманши. Фаҳмидӣ? Я майда камтариш кун. Эй, Ҷурабек палвон каду шидам. Ҳакимҷон, ҳамиҷа худо барори кунад. Аллоҳ худо шумо тоҷдӣ. Муродулло палвон Шаҳринавдан. Наҷмиддин палвона Навусо, худо барори кори шумо. Чапаев ковалоб толиш. Пеши она Колхоз Ҷумабек. Коммунизм Чапаев. Ҳаҷиба! Судья Наим. Ина Абдураззоқ палвон ҳам чапа будай. Бахтиёр Роватан, башам ҳурматишка меҳмон будай. Судья шумо сабр кунед, сабр кунед. Мобайл, мобайл парта. Судья туда кушо, хес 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 хес. Пеш накушо. Худованд ҳар барори кор кунад. Бача, калта бха. Toxla aka, toxla. نه نه نه، همین حلال بگه پلو نبده. E palona burore. برای بالای حلال بودن لینگو در عثمان یا Инҷо бародар азиз, дар шаҳри Турсунзода, деҳаи Бахтавар, Чапаев. رمضان چیشی حلال شید، حلال حلال باشه، حلال سودش Ҳалол, ҳалол, қабул шуд, ҳалол. سوده این کی بیاره؟ جمعه Чапаев ки булоб толиш. حق شب ته اوکی حلال باشه، حق شب ته آرمانی باشه، باید سرکه بگیره، هیچ کم نداره بچه توی خود میره. بچه محل بله ما بشینه اخی نفتی ته اخی حق شب ای گوش کن، آرمانی هم باید بیا بیا بشین، ای جبشی جبشی بچه. Ҳамин номер боми? Хуб, телефон кун. آرمانی بدی نه. Телефон кун. پنانا رو میشناسه. Ходи. Эй, акай Тоҷдин. Соперники ман. Эй, yo'qmi? جمعه بگه. Hamid nomeri. Shuhrat nomeri bormi? آرمانی رفته. Telefon qilib bermang. با پیش جمعه بگه. Bilmayman, nomerini bilsang, man telefon qilib Bilmayman da uni. بابا دادگی چه بیا پیش من بیا و ای. ای دولت جان بدهیم بشه همیجا. Тоя раводан бача ҳурмат шуду меҳмон. Судья ино пеши Ҷамшед. Ҳақи бачаро ду. Баракатулло палвон Раводдин. Нашуд. Муҳаммад палвон дӯстӣ икаласан меҳмон. Bir-birini hurmat qilib, hamdiga hurmat qilib bacham. Судья шумо Самиқтон, Самиқтон. Аки, бес набишав. Эн ани судья бачаро нигоҳ кун. Оғла. Азамат палвон маъракага чиғing yo'q. Азамат палвон боши анҷа биро. Суроҷ Расулов Азамат палвон. Дар деҳаи Чапаев, колхоз коммунист Чапаев таваллуд шудааст. Азамат палвон маъракага чиғing. Бародарон, меҳмонон, ҳамаи шуморо ба ин даъвати имрӯза ина хушомадед мегӯям. Имрӯз дар маъракаи мо хеле палвонои калони Тоҷикистону Ӯзбекистон ҳузур доранд. Зоҳид палвон дар маъракаи мо имрӯза ҳастанд. Аз Тоҷикистон Саймумин палвон, ҳамаи палвонои Тоҷикистону Ӯзбекистон дар инҷо ҳузур доранд. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям. Хуш омадед. Палавонои залом навостун, дадахон шогирдота роҳе ки биёянд гӯштӣ мегиранд. Дониёр палвон, Алишер палвон, биёед ба майдон. Дар паси одамо ба ҷо нашед. Биёед гӯштӣ бигиред, ҳама гӯштӣ ин барои шумо ташкил карда ҳастанд. Биёед паҳлавоно. Меҳрон дар инҷо ҳузур дорад, Сарҷамол бозор, Сарҷамил дорад. Ҳамаи паҳлавонои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар инҷо ҳастанд. Биёед, муҳсин палвон омада расонад. Биёед, хуш омадед. Раҳмонали палвон шердан амиҷа. Парвиз палвон аз сухан. Раҳмонали бача меҳмон буда, ҳурмат иззат шуду. Судья шумо Тоҷдин. Худо барори кортон отя, биред. Аллоҳу акбар. Абдуғани палвон шердан. Равшан палвон Навосоydan бам шердан акан. Меҳмон ҳайкаласы. Судья шумо Наимҷон биран. Барори кор бикун. Давлатҷон. Naimjon, Gulnora biya size ҷудо шаванд. Кия Самиқтон? Не. Охай мардак. Yerden basma. محمد جان لایقدن شهزاد پوان کانسمردن برای کار الله اکبر خدای. Miya ceza bir jallo ya. O hami ceza. التماس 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 مملكت سال دیستانسیو چی داره؟ محمد جان نهم ینوار باش عبدالواحد بطاش خدا برای کار امتیاز بس سودیه شما مختار این حرف شگی برا. Dilshod palvon Navosoydan ma'rakaga chiqing. Dilshod palvon. Dilshod, ey, palvonlar yeyolmaysizlarmi? Firdavs, Amija. Humayunjon, Ashulam. این مهمون بوده بچه هر دیار نمیاد. چک شما در Baxtiyor Davlatdan Davlatjon Ayamijan. Kelsin böyle. Şu. Selamat. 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 Ассалому алайкум, бародарон, мухлисои гӯштини майдони наздик омада. Ҳамаи шуморо ба ин ҷамоати даҳсолагии деҳае ки ҳамаи сол ҷавонмардои ин дар сафи пешанд, ҳамаи сол беҳтарин гӯштини шаҳри Турсунзодаро алами Чапаев мекиҳад. Хушбаҳои ҳами ҷавонмардои ба нангу номуси шаҳри Турсунзода. Инҷа шаҳри Душанбе, ай Ванҷ, ай тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон меҳмоно моро занг задан, омада истодиянд. Иншоаллоҳ, ки ин як хушбахтия, як Наврӯзай. Илтимос ай шумо, бародаро, бишине, ҳаловат баре. Ами мардум камтарак бесе, ки бародаро ақиб бинанд, тартиба риоя кунед, тартиби интизома. Иншоаллоҳ, ки ҳамин тартиби интизом боша, ҳама вақт ҳамин хел бозиёву гӯштинову тамошо мешава. Вақте ки тартиби интизом нест, баъд хафагӣ мешава. Ҳамо мақомотҳорам баъд мегӯянд, ки не, накуне ҳамин корора. Барои ҳамин тартибот дар дасти мо шумо, ай бародаро. Ҳар як қадами мо бояд худро эҳтиром, ҳурмат кунем. Инаи бародаро хесагӣ маъракаро кардиян. Маърака кардан осон нест, бародаро. Ба ҳамин хотир паҳлавоно омада истодиянд, зура ба зур. Кадом паҳлавоне ки меброя, маърифиш мекунем, шогирди кияй, чемпионай, диҷоҳай, диҷоҳай, ба ҳамаи шумо шиносш мекунем. Иҷози паҳлавоно шинохта Ӯзбекистон аз Зоҳиҷон паҳлавон ҳамиҷа, худо хоҳа, беҳтарин гӯштин мешава. Як қарсак ба ифтихори Зоҳид паҳлавон, як қарсак ба ифтихори Саймумин паҳлавон, ба ифтихори паҳлавӣ Аёмиддин паҳлавон, Меҳро паҳлавон, тамоми паҳлавонои беҳтарин дар ҳамин майдон ҳастанд. Бародаро, фақат тартибот ҳамо бояд риоя кунем. Дар пеши мо шумо ҳамда гӯштин мегиранд. Саломат бошед, бародаро, саломат бошед. Ина Соҳибҷон паҳлавон ҳамин 10-солагӣ ду ғалаба дорад. Беҳтарин бачаай, бародаро, гӯштиша дидем. Ай Чапаев, инаи додари мо чор ғалаба дорад. Ҳакимҷон, Ҳакимҷоне ки соҳиби ин ҳамин майдонанд, е қанд бизанед. Наимҷон, ҳар даҳа паҳлавона худат нигаҳ мекунӣ. Биред, гӯштини хуб бигиред, ки халқ тамошо кунад. Муҳаммад паҳлавон амкан беҳтарин бачаай, паҳлавони хубай. Муҳаммад паҳлавон алойқан и ҳар дус канди. Бачаҳо, илтимос, ҳам пеши ҳами чи барта бесен. Хе, додарҷон, хезе, пеши динамикаро ҳуй куне, хезе, ҳуй куне, ҳуй куне. Яке ҳами як кори ки бояд мо ҳеҷ кара хафа накунем, ҳама ҳамҷа хурсанд биравад. Хе, додарҷон, ҳуй куне, бишин, бишин, ҳамҷа бишин, бишин, бишин. Ҳар як паҳлавонро мо маърифӣ кардем. Довари бекор ки, як доваре ки як дақиқа довар бандай. Майли, майли, ҳамҷа бистед. Хуб, паҳлавонон, меҳмонои аз шаҳри Душанбе то вазни 70 килоро омадагӣ бошед, бубре гӯштин ту бидозем, ки обу ҳавои ҳозираро фаҳмидан қинай. Меҳмоно, биё, сак майдон бироед. Доваро, ҳақ доварӣ кунед, ҳарама ҳалола ҳақ бигед. Доварӣ бисёр кори қина. Як ҷавонмарда нимкола кардан ин айри одоб нест. Ҳар касе боша, паҳлавон аст, ҳурмати иззат кунед, доварӣ кунед. Нашуд, нашуд. Баред, паҳлавон Муҳаммад, Муҳаммадҷоно, ҳар ду паҳлавон Муҳаммадҷон дорад. Ҳар ду паҳлавон беҳтарин паҳлавонанд. Чӣ шид? Гӯштини ду паҳлавон чӣ шид? Дурам. Тан занем. Гӯштини хуб мешуд. Довари холӣ. Кия довари холӣ? Эй, Азизҷон паҳлавон, ҷамоати Қалатоб, шаҳри Турсунзода, паҳлавоне аст, ки ҷавонай, фарзанди устози кулли паҳлавонои шаҳри Турсунзода, акаи Темуршоҳ Акрам ва фарзанд шай. Як ҳасан ба ифтихори устод. Мо фахр мекунем, ки имрӯз дар майдоне, ки Темуршоҳ гӯштӣ мегирифт, фарзанди вай Азизҷон майдондорӣ дорад. Касби падара давомдиҳандаи касби падар гаштааст Азизҷон. Парвизҷон паҳлавон Истахан беҳтарин паҳлавон ай. Дар мусобиқаҳои шаҳрӣ, мусобиқаҳои суннатӣ ман гӯштинӣ надам. Ҳар ду паҳлавон арзандаанд. Соҳиби ҳардуша муаррифӣ кардем. Довари ҳар диамино, ака, худо нигаҳ шукр. Гӯштини ҳалол бигире, ки аз шумо бояд ибрат бигиранд. Бачаи Темур, бачаи Темур зуд мегирад. Адаму вай. Ана вай, ана вай ро бигир. Паҳлавони калони ҳамиҷа. Сар шава. Не, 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 ҳеҷ нест, я паҳлавон. Ҳеҷ нест. Ҳеҷ нест, ҳеҷ нест. Паҳлавоно, меҳмоно бошанд, марҳамат, бубре. Меҳмоно ай Шаҳринав, Ҳисор, Душанбе, бие, марҳамат, буре. Вақти гӯштингирӣ омадай, буре. Фирдавс паҳлавон, беҳтарин паҳлавони ҳарби деҳаи Чапаю Пай, беҳтарин паҳлавон, ҳалол зад, ҳанта бизан. Як ифтихор баед барои Фирдавс паҳлавон, паҳлавони ҳарби деҳай, фарзанди ҳарби деҳай. Хан зад Фирдавси. Нашид, нашид, бачаҷон. Ҳамин паҳлавон, ки ба кӯ ғалтид, бар ғалтид, аз замин бозурӣ накунед. Ҳамин хавдам гирифтан. Ҳалол партофтагӣ, паҳлавон, ҳалол. Ҳакам оварай. Паҳлавонои вазнои баланд, ай 70 кило боло, майдон даъват карда мешавад. Бие, гӯштӣ бигиред, паҳлавоно, меҳмоно. Ака, ҳамин меҳмоно, бача. Кор накун. Ина Парвизҷон қати Азиз гӯштӣ гирифта истодиянд. Ҳар ду паҳлавонои хубанд, ҳар ду паҳлавон беҳтарин паҳлавонанд. Дасту дарда набинам. Парвизҷон қати Азизҷон гӯштӣ гирифта истодиянд. Байнда Наимҷон, байнда монда, паҳлавонои калонан, халқ тамошо кунанд. Нашид, нашид, паҳлавон, кам тари дигар мон, нашид. Паҳлавонои шаҳри Турсунзода, кани Сарвар паҳлавон, чемпиони Тоҷикистон, беҳтарин паҳлавон ай, мо айри Сарварҷон фахр мекунем. Кани Синакло паҳлавон, фарзанди ҷаҳонпаҳлавон акай Донёр. Кани паҳлавоно, биё куҷа бинем шуморо, боҳоту бутуем, гӯштини хинвай, биёед. Биёеда, меҳмоно ба шумо биён, гӯштин бигиранд. Синакло, Сарвар, Пӯшибек, Азамат, марҳамат, биёед. Биёед, паҳлавонои вазни 70 кило, беҳтарин паҳлавоно, биёед. Ҳали Сарваршо, биё иҷа. Сарвар, пеши ман биё. Биё, Сарвар. Ҷидо шидам, гӯштини хуб гирифтам. Ҳар душта ҳақ шумо битӣ, бишинам. Бишин, додарҷон, бишин, бишин. Як набор 10 сомон пул байни ҳар яи паҳлавон дам бигире, баъд бие гӯштӣ бигире. Ино шамдоотӣ, ино шамдоотӣ, майдона холӣ намоне. Наинҷо паҳлавон чӣ дорӣ? Ино шамдоотӣ, баъд дам мегирем. Парвиз халати сафед, Азизҷон ҳирати кабуд. Ҳар ду паҳлавоно паҳлавонои хубанд. Чой бошад, чой дорем. Стакан дорем, чой дорем, биё. Нашед, нашед. Чира? Ҳамин партофте, ҳози шумо дар онҷа партофте, ҳамира ман гуфтам, нашид. Ҳамин гӯштӣ нашид. Бире, гӯштӣ бигиред, бачаҳо. Бире. Ман дидам ҳамин. Ба тафтафуш бизанед, бачаҳо, ормонӣ нашед. Гӯштини Тоҷикистон ду шонара мезанӣ. Ин зуда нест, ки мо аз замин биқапем то бутем. Ин гӯштини суннатӣ ай. Гӯштини суннатӣ бисёр правилаҳо дорад. Бо ин як правила дигаш. Вазни то 70 кило ина тавақ. Ина правила гӯштини суннатӣ. Ана тавақ ҳамон мардаке мегира, ки пеши пуша нигаҳ кунад. Баъд тавақа бардорӣ, бугӯй, ман ба ин намегирам, вай зеби паҳлавонӣ нест. Ина тавақи вазни то 70 кило. Касе бибурад, солими хубуш мемонем. Марҳамат. Биё, ина. Кия ягон паҳлавони ба дили гирда боша, ина тавақи якма мо партофтем. Раҳмат, соз, худоба шукр. Мақсуд паҳлавон, Айронбоғ, беҳтарин паҳлавона, бародаро. Ин қадр қомата бинед, худо ин қад зиёд битияд. Рустамҷон Айлоҳутӣ, ҳар ду паҳлавонои хубанд. Довар ино, ҳоҷи хеле дигар шуд. Муҳаммад вайд амон 720 амон чӣ шуди? Чӣ шид? Паҳлавон чӣ кор кард? Качествора 720 ба ман ку чӣ хел мешавад? Эй, Гап нест. Абдиғанӣ паҳлавон гӯштӣ шадиде, чор ғалаба дора, фарзанди анави деҳай. Э, қанта бизан, бародар. Ин шаб чор ғалаба дора. Соҳибҷон, ҳар ду паҳлавонҳо хубанд, гӯштӣ шадиде. Долари ино худет куна, бародар. Биред. Сарвар, дар ҷое биёд, таваққа бигӣ. Сарвар, о, чемпиони Тоҷикистони ту, нахояд таваққа дар қишлоқ хиди дилёр нашай, уч кунӣ. Биё, ту таваққа бигӣ. Сунатулло дар ҷоай, Азамат дар ҷоай, Самоуддин дар ҷоай, Тучибек дар ҷоай. Биё, ина таваққа партохте бигирӣ. Бугун чаромо эфир кун. Алло. Палвоно мобайн. Палвоно мобайн ки Мобайн ки ҳисобш намешавад. Қодиру. Молодец! Нима? Э, Рустам акам. Қара шу. Ау камтар шуд. Ина Абдулвоҳид Қодиров. Чапрок диди. Шерали. Чемпион Тоҷикистон, бародаро, аз ҷамоати Қаратоқ. Қодиров Холмурода фарзандаш бишин. Вазни худаш, марҳамат, гӯштигири хуб ай. Биё, ягон паҳлавон биёй, на солими хуб мебинем, гӯштигиш мемонем. Парвиз Азиз, гӯштишу чӣ хел шид? Исмоил паҳлавон, Истиқлол, беҳтарин паҳлавон, бародаро. Фирдавсҷон паҳлавон, аянми деҳа, соҳибои майдон, гӯштиша ҳама диде, ғалаба дора. Ҳардуш паҳлавоно арзанда, паҳлавоно хубанд. Довари ино ҳоҷи, худо нигаҳшо мекунӣ. Анми байнда бигир, анмиҷа бигир. Ҳалол, ҳалол. Ина Абдулвоҳид паҳлавон дар майдон шиштагӣ ай. Касе ки боша, гӯштиниш мендозем, солими хуб мемонед. Вазни худаш то 70 кило рафт. Биёиҷа, биёиҷа, додарҷон. Ина Рустамҷон паҳлавон як ғалаба дорад. Ба Абдулвоҳид мегирӣ? Бишин, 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 дарҷа бишин. Ака, дига зур ба зур мегира, дига зура ба зур мемонем. Ин хеле, ака, дига бо як ҷураемо ин хеле гап чап нест. Дига ҳамун зур ба зур мегира, ки халқ тамошо кунад. Чӣ дори, Ҷумъабек, байни ҳарди? Я утуки российский 500 сомонае. Е, мардум, ин мардуми чапаю чақе бигам, қасолӣ мемонанд. Дар ино фақат паҳлавон дар кора гӯшӣ бигира. Бе паҳлавона бира, гӯшӣ бигире. Охи, хезе, як утуки 500 сума бега хоҳи, пулша метимам. Ина Ҷамъабек мега, агар утук дошта бошӣ. Омин, омин, биё, як утуки кори калон. Ҳодиру, як набори дигар дар болои ҳамин. Омин, Аллоҳ акбар, омин, омин. Ҷиан, ҷиан, омин кун, омин, омин куне. Биё, биё, банда Қодиру, омин кун. Биё, ҷиан, ин мега, ки соҳиби майдон ино ҳам и омин куна, меҳмон будай. Биё, омин кун. Адрес Чапаев. Қодам шуморо нигаҳ дорад. Омин. Чапаев. Омин, биё, камай солим ту, камай. Ина бо 20 суми дигар рафтагӣ. Омин, омин, Аллоҳ акбар. Аллоҳ акбар. Гӯшти туа мебинем, бо дар болои солим ту солим мебинем. Хая тамошо кунем гӯшти туа. Омин ка. Омин. Як омин. Биё омин. Ки? Ҳалол омин ка. Омин ка. Омин ка. Биё. Ино меган ки мо ҳар ду дар зал машқ мекунему. Алейкум салом, раҳмат. Ошноем кам-кам. Ака ҳар думун аҳд кардем ки гӯштӣ намегирем. Ин хел ки боша ҳар дуида дута паҳлавони дига меорем. Бишинед. Ҳеҷ гап не. Биё. Ина. Ин гапа барвақт гуфтан дар кор. Shunda ushlab turib mana shu tomondan. Shular o'layman, hozir kelaman. Ина Ҷамабек паҳлавон. Солим инорам. Мушида бихезан ки майдон хунук шид. Як голем 20 сомонӣ пул. Омин. Омин. Аллоҳ акбар. Хай уш ҷуръат буд, я зардигӣ чия? Биё. Ма ҳама ҳамин ҷуръаем. Мо ҳама у бародарем, акаву додарем. Ин чӣ чӣ нестай. Омин кун. Биё, омин. Омин. Биё. Омин ки додан. Ой мардак мега ман гӯштӣ мегирам. Дастош дар пешиш киёрам. Биё. Аллоҳ акбар кун. Ҳамин палвонеро зораш кунам намефорам баъд бисёри бад. Қаҳрамон хайбур. Қаҳрамон паҳлавон чапаю беҳтарин паҳлавон бародаро. Нарзула паҳлавон Пахтобод. Ана гӯштӣ солишо муаррифӣ кардем довар ино. Ҳоҷи бобо худа нигаҳ шуд. Бире, пеши ҳоҷи бире. Гиҷошиду паҳлавон. Ина Рамзиддин паҳлавон дар майдон шиштагиай. Беҳтарин паҳлавон, умедворем ин паҳлавон мо. Бишид ҳамҷа. Вазни худаш сину соли худаш бародаро. Қодиров дар ҳафта ягон кас. Қодиров. Биё, биё. Бачаҷон, ту аги ҷоӣ? Ай мукаян ки бошӣ, вазни ту да ина и туғри мегира. Иҷа биё, биё иҷа. Ту ба вай бишӣ, ана ин бачаҳояташ дар вазни ин бишина. Ака гудака маиб кардани шарт нест. Биё иҷа. Ке, ту бачаи бузвалаӣ. Ба ӯ бишӣ? Сайфулло Шерали дар ҷои Сайфулло. Сайфулло иҷа биё. Сайфулло Шерали биё. Ҳамон ду тара доғати олбе олбе бес ҳам меҳмун ай ай шаҳри нав ҳар дианда ягон чи мун гун арзиша арзандаан ҳар кишамун ягон чиза я набор 10 сом пул беҳтарин соли бай барои шумо бигӯши то мебинӣ ҳозир бес иша мондӣ. Ке бачаҷон боз шумо бубуред шумо бубуред кадиме гӯшӣ негире ба ғолиби беро мегире иҷара танг накун хези ҷон ҷон ҳа ҷон шуа гардам ҳама гӯшӣ мегире ҳеҷ кала мемона ҳама гӯшӣ мегире. Аллоҳ акбар ҳар ду паҳлавонҳо паҳлавонҳои шинохтаанд. Ҷаҳонгир паҳлавон аянҷи тирмиш мега ман ба Қодиру гӯшӣ мегирам ба Абдулвоҳид байни ҳар душу чӣ дорӣ? Я сутка. Аллоҳ акбар хезе хезе аки хай омин ку омин ҷаҳонгир бо гӯштин то мебинем пул мемонем омин кунем. Аллоҳ акбар хезе. O'zlari qilmasa nima qiladi? Birov ne guftirsa, ҳардуш не. Ha ikkalasi yo'q dedi, nima qildi? Ha, tamommi? Yo'q dedi. Давали Баракатлау Ҳаким 50 сомонӣ айнуми акай Мустафо. Эй, хуш баҳорад, акай Мустафо! Як қарсак ба ифтихори акай Мустафо! Эй, ана хеле шербачо дар ҷамъияти мо дар коранд. Ина хеле ҷавонмардон ҳастанд, ки бо гӯштира дидан зам мекунанд. Парвиз Фати Азиз. Атхан Муродов вая 720 ба монед, качествора. Байн биёе. 720 ба монед, качествора. Баъд як бор гап занед, ки чӣ хеле качество мешавад. Эй! Ҳалол! Ҳаркофтагии паҳлавон ҳалол! Лайка фаромӯш накунед. Молодец. Бевар чӣ буд? Ҳалол! Ҳалол! Ҳалол. Биё инҷа, паҳлавон. Боши. Солими мардака бутӣ, биё инҷа бишина, дорош метӣ. Паҳлавона солим шабутӣ. Ақиб бесе, бародаро, ақибтар бесе, ақибтар бесе. Ақибтар бесе. Кучибек паҳлавон! Кучибек паҳлавон! Пеши ман биё. Биё майдон, биё, Кучибек. Файзиддин паҳлавон ҳамин 10-солагӣ. Рамзиддин паҳлавон аз Шаҳринав. Ҳар ду паҳлавоно паҳлавоно хубанд. Довари холӣ. Ке довари холӣ? Пеши уна ҳоҷи бирӣ. Пеши ҳоҷи бирӣ. Мегаш ҳардуш паҳлавоно хубанд. Субҳониддин паҳлавон ай ҳамин Нуристон, ҷамоати 10-солагӣ, беҳтарин паҳлавоне дар вазни худаш. Рамзиддин паҳлавон шаҳри Турсунзода беҳтарин паҳлавонай. Ҷавонанд ҳардуш. Довари холӣ ҳастай? Довари холӣ. Ҳо, пеши ҳоҷибои боло мерӣ. Боли ҳоҷибо бирӣ, пеши ҳоҷибо бирӣ. Ҳалол, ҳалол. Ҳалол. Э бачо, ҳамин тавақ дар ҳамин ҷамон дига ҳеч ка дилёи тавақгирӣ ҳам нашида шуда. Кия биё ку тавақа бигир? Абдулвоҳид Қодиров, ҷамоати Қаратоб, се ғалаба дора, беҳтарин паҳлавонай. Ҷаҳонгир Аянги Томош. Ҳардуш паҳлавонои хубай. Довари холӣ, довари ино. Э, ана, як қарсак, як қарсак барои талақа гирифтани Авдиғанӣ. Тавақа гирифт. Э, қанда табизал Авдиғанӣ. Ана ина дили гирган ҷавон мардӣ. Куҷо дар ҷой бародар? Ай Истиқлол Исмоил паҳлавон дар бар иштагил ҳар душу меган дар тавақ гӯштӣ мегирем. Ҷамъабек ку биёҷа Наимҷон таваққу чӣ доре? Чизи арзанда монеги паҳлавонои хубанд ҳар душ. Я мошинка оригинали российский. Я набори дига. Аллоҳ акбар. 10 суми дига раҳбари ту. Биги таваққа биги бира. Биги. Дам бигире биёе. Ҳалол Раҳмонали ҳалол зан. Биёҷа. Раҳмонали ҳалол зан. Kaç so'm ko'targan Baxtova? Qani qanday bo'ladi? 720 ga oxirgi nimaga qo'yinglar. Э бародаро, паҳлавонои калон, паҳлавонои калон омадагиам, вазнои калон биёй майдон бироехи. Qanday bo'ldi Baxtova? Ҳами Азамат ҳамиҷа ҳастай, Азамат. Ҳама ханда дорад агиҷоай. Ҳамиҷа ҳастай? Нестай иззати. Синатло ҳаст. Ҳамиҷа. Охай бибрӯе майдон бибрӯе бинем қадди қоматуа. Синатло. Бия майдон биро Синатло ягон чизи хуба дар немне. Ка биё иҷа. Азамат. Аёмидӣ. Аёмидӣ паҳлавон. Bekki bekki qanday bo'ldi endi? Bir ko'ringlar qani. 720. Mana suyaz lumkalardan. Так, tomosha qiling, yana shunday olamiz прямой эфир. U tiniq u. Xudo xohlasa uni keyinroq qo'yamiz. Bahuzur keyin ko'rasizlar, tomosha qilasiz. Шаҳзода Чапаев ки bo'ladi. Шаҳзодҷон паҳлавон ай Чапаев. Baxtovар Chapayev. Паҳлавони хуб ай. Мавлон паҳлавон мега ҳисори ма а ба ҳисор мо нанезан паҳлавон. Ҳар ду паҳлавонои хубанд. Бовари холӣ. Чо бачаи хандун чеҳра ҳай. Бире, бире. Ан пеши ҳамо акай Ҷамшед бире. Aziz Koni, Aziz. Эй, Меҳроб паҳлавон иҷа биё. Меҳроб. Меҳроб иҷа биё. Биё куя майдон биё. Меҳроб шо. Soyga bo'libdi, ha, soyga. Меҳроб шо дар ҷо. Биё ҷа қад қомата мардум бинанд. Додарум, бачако, ҳамин пеш бишине мардуми яқи бинанд. Бишине, бишине, ҳамин тараф пас бишине, бишине. Бишине дар майдона бинанд бачаҳо. Аяқум нигаҳ дорам. Бишинед. Биёҷа Меҳроб. Ина Меҳроб паҳлавон, паҳлавони ҷавони умедбахши шаҳри Турсунзода, ки имрӯз Турсунзодаи моро ҳамин Меҳробҷон дар ҷумҳурӣ муаррифӣ мекунад. Алайкум салом. Мо ин мардак умед дорем. Як қарсак ба ифтихори Меҳроб паҳлавон. Раҷа Меҳробҷон шиштагиай, касе биёя ба Меҳроб солими хубаш мемирем. Бишин Меҳробҷон, хуш омадед. Бишин. Биё паҳлавонаи номбар кардем, биёед. Дар рӯзи солимо хуб мемонем. Кучибек, Синатулло, Азамат, Азизбек, Сафарбек, Зуҳриддин, Аёмуддин. Биё майдон бирӯем. Алло, алло. Додарҷон, ҳурмат кардам дар вай дарё як давлат бесози соз шавам, мебуряд гӯшти меҳрашон мега ҳаққи чи мара бародара бикун. Саросима наши. Ҳурмати иззат ҷои аввал места байни паҳлавоно. Ин гӯштин як як вақтай мегзара, бо бародарӣ мемона. Салому алейк мемона. Ина паҳлавоне ки таваққа бардоштагӣ буд, Абдуғанӣ паҳлавон, гӯштиша ҳама дид. Фарзанди Алви Дизара, фарзанди Али шаҳри Турсунзода, ҳами соҳиби майдон. Исмоил паҳлавон аз Истиқлол, инам беҳтарин паҳлавонай. Ҳар ду паҳлавон як довари холӣ. Довари холӣ кия ки таваққай? Бира пеши паҳлавон. Ина Меҳробҷон дар майдон шиштагиай. Ҳалол, Рамздин, ҳалол. Биёҷа. Меҳроб да ягон довталаб боша, бибуря солими хубаш мемонӣ. Азамат паҳлавон мухлисот гуфта содиян, Азамат дар киҷоай? Синатулло мухлисот пурсида содиян. Биёй майдон бирӯй. Даном ту ягон чӣ мебинем, касе қату гӯштӣ гира, гӯштӣ ту мендозем. Биёед. Майдони худ моай. Oldingmi? Vizitkalar? Tayyormi? Cho'tki qilganmi? Nechta qilgansan? 20 ta bu. Yo'q, 20. Аёмуддин паҳлавони биё. Аёмуддин. Омадагӣ ҳамҷа мухлисое ки безор кардам, мана ки Аёмуддин биброя. Ту биё иҷа Аёмуддин, ман бинем даромад ягон солим монем. Биё, дар ҷои Аёмуддин. Ин паҳлавонҳо мардум медуранд, дар ҷоям қарсак авасе ман бояд бинам. Биё Аёмуддин иҷа. Биё. Эй, Аёмуддин мега ки ман Шаҳзод паҳлавона талаб дорум, атиш гӯштӣ мегирам. Ана ин ай паҳлавонию нангу номуси ҷавонмардӣ, ки дар як майдон наши, дар дигар майдон мерай гӯштӣ мегирӣ. Ана ин ай зеби гӯштӣ гирӣ. Бишин ҷа Аёмуддин. Бишин. Шаҳзод паҳлавон беҳтарин паҳлавон бародаро. Вая паҳлавон тазодуфӣ нест. Озодбек, Озодбек паҳлавон, бахшиш. Озодбек паҳлавон фарзанди акай Тоир. Беҳтарин паҳлавон падараш Тоир паҳлавон буд. Эй, эй хуш ба ҳоли мардуми даҳсолагӣ. Хуш ба ҳоли ҳамин мухлисо ки аллакай ина меҳмоно расиданд. Ай Тоҷикобод. Алиҷон паҳлавон мега мо нав расидем. Алиҷон паҳлавон ай Тоҷикобод. Умед паҳлавон ҳами сарзамин. Ҳардуш паҳлавонои хубай. Бовар ино пеши ҳоҷӣ бире. Ҳоҷӣ нигаҳ шукӣ ки Наимҷон, худа нигаҳ шукр. Ке довари холӣ? Ина, киҷо нигаҳ шукр. Суннатулло, Азамат, ҳамин шуморо мо эҳтиром мекунем, пайрод мекунем. Бубинед, ман шуморо гӯшӣ намедозам ба ино. Дар ҳар рӯи ҳар кадому солӣ мебинем ки қатидо бубинам, ҳамҷа худмо нигаҳ мекунем, гӯшӣ меонем. Рӯи майдони хидмат, рӯи ку қад қоматам халқ бинад. Ҳамин халқ ҳама шуморо интизорад. Ке ӯ ба ӯ ҷавоб дӯст шавӣ зора? Нестан? Холбобо паҳлавон ҳамиҷа, Холбобо. Ҳами Холбобо. Э, э, ана, ха Холбобо. Холбобо хаҷон. Ҳурмати иззати ҳамиқа халқ хаҷон. Тез. Теҷа биё. Озодбек биё. Ина ба ифтихори паҳлавони шинохтаи шаҳри Турсунзода Холбобо як қарса қадам. Ҳами қарсаки шуморо бо пул тукие ки қарсак бизанед. Як қарсак дар шумо мардум. Рӯи паҳлавон баланд мешавад вақте шумо қарсак мезанед. Холбобоҷон хуш омадӣ. Беҳтарин паҳлавон аст Холбобо. Эй мардум, ҳамин Холбобо мегӯяд ки ман ба хотири шумо ва ҳурмати шумо бирмадам, ман гӯштин гирифтам, гӯштин ман ҳама диде. Лекин ҳамин пом дар мекуна, мега наметонем гӯштин гирифта. Вақте пой ҳамин мардак дар мекуна, ҳар динаи худаш мезнаву худу. Мо ҳеҷ чиз гуфта наметонем. Раҳмат Холбобо, ҳаминҷа ҳурмат кардӣ омадӣ, Худованд шифо бидиҳад. Ҳазор раҳмат бародар. Ина ина паҳлавонӣ. Байни ба Аёмуддин ягон кас ҳастай? Ина Аёмуддин дар майдон шиштагиай. Меҳробшо дар майдон шиштагиай. Бобоша паҳлавонҳо бироё ки мо шуморо ҳурмати иззат мекунем, дар он ту солӣ мемонем. Биёй бироед. Ғолиби тавақи якум ҳамин бародаре ки 5 ғалаба дора. 5 ғалаба дора. Беҳтарин паҳлавон бародаро. Абдуғанӣ, тура дига мо ҳуй наминем. Ту то 10 каса назанӣ ҳуй наминему, аки ба хотире ки мегӯй бефарам майли, бира дам бигӣ, олго фарёд кан ду бо нагирӣ. Раҳмат калон. Мурод Yo'ldoshev. Ҳакимҷон паҳлавон ҳамин Чапаев, беҳтарин паҳлавон ай. Абдураҳим паҳлавон Пахтовод. Ҳар ду паҳлавона паҳлавонои хуба доллар ино ака. Ҳам баъд бар доллари шукр. Ина Аёмуддин дар майдон ай бародаро, меҳмоно. Меҳмоно ай Тоҷикобод, ай Душанбе, ай Ҳисор, набоша ай шаҳри Турсунзода хидму ба хидму гӯштин мегирем. Ва ягон ҷой ай визош нестай. Ин майдони Адахон хидму. yo'q hozircha. Аввал ки меҳмоно биёянд, набоша баъд хидму ба хидму гӯштин мегирем. Chapayevka. Baxtovar Chapayevka bo'lib, kolxoz kommunizm. Sadoxon hozircha yo'q, ne hozir rasman. Laykni bosinglar, laykni, qolgani bekor. Эй, эй, нами Рамзиддин паҳлавон дар ягон кас боша бироя. Чемпиони Тоҷикистон ай бача, эй. Мо фахр мекунем айнаи хеле паҳлавоное ки ояндаи моро ино оянда ҳамино ҳам биши, биши Рамзиддинҷон. Вазни худаш бачаҳо ёша эҳтиёт кунем, маиб накунем. Вазни худаш боша бия гӯштин бигирад. Layk, layk, rahmat. Эй, дар номи Меҳроб паҳлавон як чори сирка. Эна, мардак касе бошӣ. О, ака, Дима Николаев, hozir прямой эфир. Так. Yok. Yok, yok. Бале, пушеди. Э, бародаро. Як чори сирка дар номи Меҳроб паҳлавон ай. Касе боша бира гӯштин мегир мегам. Я Меҳробҷон дар майдон шиштагия. Shuning uchun sal xiralik qiladi. Саймуми паҳлавон майдон биро. Саймуми. Беҷа. Беҷа мардум як қадр қомати тира бинан ки иҷа. Ай мухлисои ту бисёр будиян иҷа. Биёҷа. Паҳлави паҳлавон. Як касак ба ифтихори паҳлави паҳлавон. Ҳама мардуми ба нангу номуси тоҷикобод. Майдон биё. Биёҷа. Биёҷа. Биё. Саймуми тирам биё. Паҳлави биё иҷа. Биё. Эй, ана бародари мо Паҳлавӣ паҳлавон айнояи Тоҷикобод ҳати шогирдо шумадагиай. Хуш омадӣ, Паҳлавиҷон. Як қарсак барои Паҳлавӣ паҳлавон. Биши дар инҷа, биши. Биши, амҷа, амҷа биши. Биши. Ина касе ки ба Паҳлавӣ буга гӯштӣ мегирам, бия солим киёрай. Солимаш киёрай. Биё. Ман мегам, ба талаби сафари ширкетӣ омадам. Сафарбек, Сафарбек боши, биё, солим гӯштӣ бигир. Э бача, биё, Шараф, иҷа биё, майдон холи наша, иҷа биё. Ба меги паҳлавонои калон моем, бачаҳои ёша гӯштин, ай гӯштӣ гирезунем, биши. Дор гирифтӣ? Ина Шарафҷон паҳлавон, ҷамоати Караток, деҳаи Аҳорун, беҳтарин паҳлавон ай. Касе бирояд назди худаш, солими хубш мебинед. Ина Шарафҷон дар майдон. Шумо бача, хези, эҷа хез, иёла хези, хез, Рамзи, о иҷа, иҷа биё, бача, эҷа биё, ман дуо иҷа. Ан миҷа биши ки байни ба, ан миҷа биши, ҳозир дуоятон мекунам. Парвизҷон, Парвиз паҳлавон, майдон биё, биё иҷа. Парвиз, биё иҷа, вазни худаш хати, вазни худаш мама. Ман Парвиза ба вазнои калон намемонам. Вазни худаш хати гӯштиниш медозам. Биё, Парвизҷон, биё. 10 каса мега зада бепара, зур бошам, 20 каса мезанам. Бепара чӣ бошад? Чанд одам бизанам, қавӣ мешавам. Иҷа биё. Паҳлавӣ, иҷа биё. Паҳлавӣ, иҷа биё. Бишинед. Бишинед. Иҷа биё, худат иҷа биё, худат ҳама дар кун. Биё, бая, ба қадимеш бигирам, ба қадимеш бигирам. Ту иҷа бишин. Не, не, ӯ бавай, вай бавай мегирам. Ака, маҷбур намекунӣ. Бишин иҷа, бишин. Бишин. Ту Муҳаммадҷон, ту худат иҷа бишин, ба паҳлавӣ бигир. Биё иҷа, Муҳаммад, бишин. Як барои Муҳаммад. Бишин, бишин ба паҳлавӣ, як гӯшти тамошо кун. О майдони худ бояд бишин охи. Бишин, бишин, бишин. Э бародаро, э гӯш кун, Муҳаммад, Муҳаммадҷон, бишин, бишин дар вариш, бишин. Байни Паҳлавию Муҳаммад чӣ дорӣ дар инҷо? Чӣ дорӣ? Байни Паҳлавию Муҳаммад. Як қоли 50 сум пул, агар ҳар дияме ки гӯштини хуб гире, боварӣ дорам, ман мардум ай 1000 сум бисёр ҷамъ намекунам. Омин, биё, омин. Э, 100 сомонӣ пул, як қоли 100 сомон пул, биё. Ҳеҷ ҳеҷ ка бегуна нест, ҳамамон хуб бакунем, биё. Биё. 200 сомон пул. Аллоҳ акбар. Э худо, ана. Зафар тоҷикзар, бачо. Алишер. Ман шаҳринам. Худованд барори котиди. Аллоҳу акбар. Telefon qilgan. Зоҳид паҳлавон, Зоҳиҷон. Зоҳид, майдон биё. Зоҳид паҳлавон, майдон биё, қад қомат бибинем. Биё инҷа, Зоҳидҷон. Саймони, майдон биё. Telefon qilib ko'tarmading nima deng? Азизбек, ҳастан ширкат, биё, Азизбек. Necha marta qilib ko'tarmading nima deng? Заявка berdi, olmading birdan. Зоҳидҷон паҳлавон, бародаро, яке аз паҳлавонои шинохта ва маҳбуби Ӯзбекистон аин. Ин паҳлавон паҳлавони тасодуфа нест. Ина мо Ӯзбекистон рафтем, ба воситаи телевизорам дидем, беҳтарин паҳлавона, бародаро. Паҳлавони хуб боша, мо дар ин бардак солими хуб мемонем. Зоҳид барои солим гӯштӣ намегирад, барои нангу номус гӯштӣ мегирад. Хуш омадӣ, Зоҳидҷон. Чӣ даиҷа, чӣ, Зоҳидҷон, хуш омадӣ. Ey Muhtar, Amirhan judo кун. Эй! Ҳамин Зоҳидҷон дар мусобиқаҳои Ӯзбекистон мо мебинем, беҳтарин паҳлавон Nima аст. ekan bu polvon? Дар намуди кунаш чемпиони Ular вақти Zohid муддати паҳлавон. Ӯзбекистон аст. Лекин фарзанди Тоҷикистон аст. Фарзанди Тоҷикистон аст. Ҳаями деҳаи Шунун, фарзанди устози мо акай Фозил паҳлавона фарзандчай. Ин бегуна нест, ай худ мо. Як қарсак баланди паҳлавони фахри мо. Бишинҷа. Хуш омадӣ, Фозилҷон, бишинҷа, бишин, бишин, бародар. Ина касе боша, солими хуб мемонем, бародарон. Қадду қомат, вазн, арзиши паҳлавона дида, солими хуб мемонем. Ина Зоҳидҷон дар майдон ай. Хуш омадӣ, Зоҳидҷон. Майли, майли, Зоҳидҷон. Хуб. Азизи ҷабиё, Азиз. Азизҷон ҷабиё. Muhsin polvon hozircha yo'q. Zohid polvon keldi mana. Mana u polvon tushiradi. Jamshid. Muhammad polvon. Ба меҳро паҳлавон ягон кас боша, биброя, бародаро. Ин ҳамҷа шиштагиай. Yana bir polvonlar keldi. Qanday ochding ey? Kalit yo'q ekan ushlab tur. Yo'q dedi. Qanday qilib? Bir bu nomerda olsun. Ha, cho'ntagimga qo'l ketdi. Man qilayot, hamma joy qilasan. Саймумин, майдон биро, Саймумин. Саймумин, майдон биро. Etikni qara, etik yomon baq. Aziz bırakıp Aka, birov telefon qildimi? Yo'q. Nima qilib? Pul ushladi. Jagon Эй, эй, хуш ба ҳоли мардуми ба нангу номуси Чапаев. Ина тарафи дуюм, як чори серка. Як чори серка. Бо қарсак бигел, ди қарсак бизанед. Ина, ана ҷавонмарде ки чори серкаро талақа бигирад. Средний, средний. Paskine, bro. Nima bro? Nima? Nima bro? Ина таваққа меҳроб паҳлавон гирифт. Rahmat. Таваққи серка. Марҳамат, бародаро. Дуюм паҳлавон Комсомол Фирдавсҷон паҳлавон Чапаю чор ғалаба дорад. Ҳардуш паҳлавонҳо хубанд. Довари ино Ҳоҷи Нигаш. Ина тавақи дуюма Меҳроб паҳлавон соҳиб шид. Тавақ дуюма. Марҳамат, ягон паҳлавон боша. Меҳроб да ина тавақа гирифтагия Меҳроб. Авдуғани биё иҷа ки мухлисон меган бибрӯя. Авдуғани. Авдуғани биё ки тавақи якума уч кародӣ. Рустам паҳлавон аз Лоҳутӣ, Хуршед паҳлавон аз Регар. Ҳардуш паҳлавонҳои хубанд. Наинҷон доварӣ шукр. Паҳлавонҳои калон, маърака бибрӯед, паҳлавонҳои калон. Ҳурмати иззату дорем, ҳамиқа мардум шуморо интизорай. Бибрӯед қоматро бинем, солимон аз занда монем, гӯшӣ бигирем охир. Қаҳрамон паҳлавон ҳами Чапаю, беҳтарин паҳлавон аст, се ғалаба дорад. Алиҷон Тошгузар, ҳардуш паҳлавонҳои хубанд. Тиҷу нигаҳ карда паҳлавона, пеши ҳамон бародар. Инай паҳлавони тоҷикободӣ беҳтарин гӯштина гирифт, ҷидо шидан бишидан. Ягон бачаак вазни худаш бошад. Бачаҳои мо буда, агар нимкола бирафта ҳалол. Ба кадомиш мегири меҳмон? Худат вип иҷа биё, иҷа исига меҳмон. Ин ҳами се худат нигаҳ ки кадомиш хати бигир. Ҳурмати меҳмонӣ, кадомиш хати бигир, се та хишка. Ҳамиш хати, чен омад? Ҳакимҷон, бира пуш биё. Эй, солим шумон, ҷамабек, меҳмона хати Ҳакимҷон ягон чиз пуш биё. Эй, ина Меҳроб паҳлавон дар майдон ай, тавақа гирифтагӣ ай. Чорисиртара. Ҳама ягон паҳлавон боша, марҳамат. Aka Grace, Aka Grace. Bo'ling chog'ari Ali. Ana shunday yakkadan. Ha. Ha. Alik. Диёр паҳлавон аз Саханов, Рамзиддин паҳлавон аз шаҳри Турсунзода. Довари ино ака ака ки қайматора доварӣ кард. Байн бирем. Дар майдон ду та паҳлавони шинохтаи Тоҷикистон, устоди варзиш Муҳаммад паҳлавон, шаҳри Турсунзода, беҳтарин паҳлавон, бародаро, дар вазни худаш, устоди варзиши Тоҷикистон. Паҳлавӣ паҳлавон, ноҳияи Тоҷикобод, устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон, беҳтарин паҳлавонанд. Ҳар ду паҳлавон паҳлавонон маъруфанд. Довари ино, довари холӣ кияй? Довари холӣ. Aylanib aylanib. Паҳлавон калонанд. Oyog'i yilmaydi. Раҳимҷон паҳлавон, ленинизм. Раҳим паҳлавон дар ҷой. Раҳимҷон, майдон биро, биёҷа. Раҳимҷон, Раҳим, биёҷа. Раҳим паҳлавон, иҷа биё. Пита канора нагир. Пира паҳлавони шаҳри Турсунзодаи. Биёҷа, биёҷа, Раҳимҷон. Раҳим паҳлавон, бироҷа, қад қомата бинем. Биёҷа, Раҳим, оиҷа биё. Мо тела гуфтем, иҷа биё, иҷа биё, пешро биё. Биёҷа, я мардум қад қомата тира бинакан, ёдат кард. Як хан, иҷа биё, биёҷа, биро, биёҷа, биро. Як қарса бало Раҳимҷон паҳлавон, биёҷа. Мегирӣ, намегирӣ, иҷа биё. Довари холӣ ҳастай? Довари холӣ. Рафти! Рафти! До конца! Aylanib aylanib. Ana. Katta katta aylanib. Aylanib aylanib. Ҳам Муҳаммад Фарид қати паҳлавӣ мегирад, ҳам Нура мегирад. Шуд. Qo'li Chapayevga bo'libdi. Mana qahramon. Javob Yusufbek. Шамо. Ana halol. Эй, паҳлавӣ қати Муҳаммад, ҳар ду паҳлавонои калонанд. Худу доварӣ шукун. Бире, пеш ҳоҷибоев, бире. Солимшо муаррифӣ кардем, бире. Паҳлави палвон Ҳар қати ду Муҳаммад паҳлавон палвон. Паҳлавон хубанд, бародарам ҳастанд. Мо ҳама бародарем, лекин майдони хидмай наврӯзиай. Ҳеҷ ка иҷа ба ҳеҷ ка кина надорад, ҳама бародаранд. Ҳали паҳлавонои ҷамоати 10-солагӣ. O'zimizga Usmon, Chapayevga. Муҳаммад паҳлавон бо хилъати кабуд, Паҳлавӣ паҳлавон хилъати сафед. Ҳар ду паҳлавоно паҳлавонои хубанд, ҳар ду паҳлавон арзанда. Муҳаммад палвон қати Паҳлави палвон. Ҳамон бачаҳа ки меҳмонаи Тоҷикобод, як ғалаба дорад, ҷо шинавад. Алиҷон, дуо гирифтӣ? А, солдатлам. Ин дасту дарда набина Паҳлавӣ қати Муҳаммад. Беҳтарин паҳлавоноанд. Жасурҷон паҳлавонай регар, ина дар майдон беҳтарин паҳлавонай. Ягон кас боша гӯштӣ мегирад. Паҳлавони хубай. Нашид, аз замин наҷиқе, паҳлавонҳоро ормонӣ накунед. Абдуғанӣ паҳлавон беҳтарин гӯштӣ гирифт ҳамин рӯз, беҳтарин паҳлавон ай. Ай ҳамин гузаранд. Қурбоналӣ ай Камсамол. Ҳардуш паҳлавонҳои хубанд. Довари холӣ, довари ино кӣ мешавад? Ан миҷа гӯштӣ мегирӣ, ан миҷа. Бигӣ ҳоҷи ҷун бишо бира. Вай, бигӣ фарзанди ҳеҷ гап надорад. Довар ҳақ ай, довар ҳама вақт ҳақ ай. Ки биё иҷа. Ҳозир бес, ҳозир биё. Набар. Азиз биё, Азиз паҳлавон майдон биё. Ҷумъабек инора доварӣ кунӣ. Наим ҷун. Ин фарзанди акам будай, ту доварӣ куҷа бес. Хоб. Азизҷон паҳлавон иҷа биё. Иҷа мухлисои ту будай. Биё Азиз. Азизҷон биё иҷа гӯштӣ. Ҳакимҷон паҳлавон регар. Се ғалаба дорад, беҳтарин паҳлавон ай. Алиҷон паҳлавон ай ноҳияи Тоҷикобод. Гӯштиша ҳама дидем. Хуш омадӣ Алиҷон додари ман, хуш омадӣ. Ҳардуш паҳлавоно хубанд. Нашид, паҳлави паҳлавон нашид. Кам тари дигар монд. Бовари холӣ. Ина пеш ҳоҷи бобо, пеш ҳоҷи. Қанд тура бизанед. Алиҷон дасту дарда набинад. Ҳурмат кардем омаде ай Тоҷикобод. Азиз паҳлавон биё иҷа. Азиз. Бачаҷон, пеши ҳамин сими микрофон яъне местеки ҳам пеш калонкорам холӣ кунед додарҷон. Ҳамин ҷара камтар холӣ кунед, баъзе бачаҳо дур наметавонанд. Хоб, ба Меҳроб ягон кас ҳаст таваққа? Паҳлави паҳлавон қати Муҳаммад паҳлавон. Чи Меҳроб таваққа бардоштагиам. Касе боша мегирад. Чешид ҳоҷи бобо? Нашид. Камтари дигар паҳлави паҳлавон, камтари дигар паҳлавон. Сафарбек паҳлавон, Азизбек паҳлавон, паҳлавоное ки шаҳри Турсунзодаро маърифӣ мекунед. Биёед қад қомат то бинед. Э Сабури, ҳама рӯй кун, паҳлавон тоҷикона рӯй кун. Биёед. Сафарбек, Азизбек, биё майдон рӯй. Мухтор, тов қил, тов қил. Бародарон азиз, лайка фаромӯш накунед, яктаги лайка монед. Паҳлавӣ. Ҳар ду паҳлавонои хубанд. Ба фикри Муҳаммад Паҳлавон травма гирифт. Так дам гирам мебура кайлам. Сафарбек, майдон биё. Сафар, беҷа. Беҷа. Паҳлавӣ. Би, Саруми. Майдон биё охи. Ҷамшид топ хӯрд. Хуш баҳору Дабдуғанӣ паҳлавон. Беҳтарин паҳлавон аст. Худованд нигаҳбонат бошад. Солим Шабуки песта давош мекунад. Шарафҷон паҳлавон. Шарафҷон паҳлавон. Бош шавад. Салатот. Маҳмуд паҳлавон Гулбета. Ҳардуш паҳлавонон хуб буданд. Биле пеши ҳуҷбо бир. Эй, гӯшини Паҳлавию Муҳаммад. Ай сабабе ки осеб дидани Муҳаммад Карғаш гӯшини ҳамдора мо мусовӣ анҷом метиҳем. Ғалаба ба Паҳлавӣ. Касе боша, Паҳлавӣ дар майдон шитагиай. Бишиҷа, биши. Ҳар ду паҳлавон бародаранд. Мусобиқа ҳардуш ничья. Биё иҷа, иҷа биё, Паҳлавӣ. Паҳлавӣ, ки иҷа биё. Азизбек, Азизбек паҳлавон, иҷа биё. Сафарбек, дар ҷои? 20 таи дигар лайк монед, 100 та мешавад. Не, Аҳрорҷон паҳлавон беҳтарин паҳлавон, бародарон. Ҳам дар Тоҷикистон, ҳам дар Ӯзбекистон гӯштино хуб гирифтагиай. Ин оилаи паҳлавоно ай. Отказ надора. Ҳамин мардак бурумада мега: майдони худ буай, ман касе боша гӯштӣ мегирам. Агар шумо розӣ бошед, ҳамин Аҳрорҷона Солиюфа ба Меҳроб гӯштӣ дозем. Ба хотири шумо бишин, бишинед. Солим муайян шидагия як чори серка талаб ва гӯштини инора дида. Эй шер, бачаҳои чапаю ҳазор шумо зиёд мерам мекунам. Гӯштин дар карда ино, бишинед. Ҳамин чори серка гӯштин то дида боз солим мебинед. Аллоҳу акбар, ки Худованд дасту дар нараб. Ана ина ҷавонмардӣ, акаву додарам, бародарам, лекин ба хотири шумо гӯштин мегирам. Шарафҷон паҳлавон, бародаро, як дуюм ғалабаша дорам. Бишинҷа, гӯштингири хуба. Паҳлавиҷа биё, паҳлавиҷа биё, биёҷа, биё. Эй, Сафарбек, Раҳим паҳлавон, Раҳим дар ҷои? Биёҷа, Раҳим, биёҷа ба паҳлави. Чиз дар инҷа баъд чикор мекунем? Нигоҳтон омад. Байни Азиз қати Ҷасур як қолӣ 50 сомон бо 100 сомон дига инами акайсен дар болои Солими Амино. Ҳардуш гӯштӣ мегиранд. Довари холӣ ке? Довари холӣ Ҳоҷибобо холӣ. Бале, пеши Ҳоҷибобо бир. О, Ҳоҷибобо панҷ пара судья мегирад. Бале, пеши Ҳоҷибобо бир. Паҳлавӣ дар майдон шиштагиай. Кане Аёмиддин паҳлавон, Сафарбек паҳлавон, биё иҷа, биёед. Эраҷ, Эраҷ паҳлавон, Тоҷикобод, майдон биё, қаду қомат бинем. Эраҷ дар ҷо, Эраҷ, Эраҷ, биё иҷа, биё иҷа, куя бина қаду қомата мардум. Биё иҷа, Эраҷон. Эй, бародаро, ина беҳтарин паҳлавони Тоҷикистон ай Тоҷикобод, Эраҷ паҳлавон меҳмони мо ай. Як қарсак ба хотири Эраҷ! Ана гӯшти ранги дигар мегирам. Хуш омадӣ, Эраҷон, хуш омадӣ, меҳмон. Биши иҷа, биши, хуш омадӣ. Биши, Эраҷон, биши иҷа, чанди мо халос мекунем, биши. Ва Эраҷ паҳлавон меҳмонда. Паҳлавонои арзанда, бародаро. Паҳлавонои хуб. Бошайна, марҳамат, бояд солими хубш мемонед. Ҳане, Сафарбек, Аёмуддин, биёҷа, Аём дар куҷоӣ? Сафар паҳлавон, инҷа биё. Дар куҷои Сафар? Азизбек, майдон биё, ягон чи дар он ту муне. Азиз. Азиз, Сафар, ҳар ду майдон биёе. Алишер дар куҷои, бача ака донёр, Алишер паҳлавон. Ҳама Холбобо бирӯмад майдон. Эй, як хушхабар. Сайриддин паҳлавони шаҳрина мега дар майдони мо будай. Кани Сайриддин ҷон, як қарсак барои Сайриддин. Эй, нигаҳ кина. Ина шери нари майдони мо ина. Номша як бор гирифтем, майдон бирӯмад. Ана ина паҳлавоне, хуш омадӣ, Сайриддин ҷон, биши ҷон. Биши. Як ҳоли, я набори калон, 50 сомонӣ дига гӯшти ту дида бо ҳамин мардум ай рӯи инсоф дар болои гӯштини шумо солӣ мемонам, барое ки ҳар ду паҳлавонои хубе. Омин, Аллоҳу акбар, Худо дасту дарда надида, шерои нари майдон. Хуш омадед, ҳар ду паҳлавон меҳмонанд. Сафарбек, Азизбек, Аёмуддин, дар куҷое? Биёҷа, биши, паҳлавӣ. Ҳар се боша паҳлавӣ мега ман гӯштигирӣ омадам. Ман миюма бастам, ай Тоҷикобод гӯштигирӣ омадам. Биёҷа. Байда биши, ана биҷа биши. Солими хубш мемонем, биши. Вали Сафарбек, Азизбек, биёҷа. Сафар, биё. Азиз паҳлавон Ширкент, Азиз, пешман биё. Ҳаме Азиз ҳамунҷа ҳастан. Азиз, Азиз. Азиз паҳлавон дар ҷой. Ҳай мардум медонанд Азиз дар ҷой. Дар ҷо бошад. Азизбек, Сафарбек, е майдони худ вай бибурай охи. Зоҳид паҳлавон дар инҷа, паҳлавони калони Ӯзбекистон омадагиай. Бибурай инҷа, майдон биё, гӯштӣ бигиред. Ҳам пушти мардум тамошо кардан вақт доред шумо. Шир бира ба тамошо кун. Амра манвурӣ. Бибура гӯштӣ биги, бача ёшӣ. Шумо бояд рӯи майдони майдондори кунед, обод кунед майдона. Азизбек, Сафарбек, Алишер, Аёмуддин, теза бурайҷа. Шумо бачаҳои ёш вақти гӯштингирӣ туанд. Накиҷое биёҷа. Азиз паҳлавон, инҷа биё. Ҳасан паҳлавон Истиқлол, Умед паҳлавон Амин соҳибои майдон. Байни ҳар шаҳр солиша маърифӣ кардем, довари холи кияй? Худа нигаҳ шуд. Chapayev kommunizmga bo'lib qoldi. Эй, эй хуш ба ҳоли мардуми тамошобин. Ин обу ҳавора би аввал, ин салқини ҳавора би, ба хотири хиёле мекунӣ ки ай мардум ҳамеша ба рӯза дуо кардагиянд. Иншоалло ман боварӣ дорам ки як умр дуо мекунам пеши Парвардигор. Барои ҳамон қа маъракаҳоши хел тенҷи хушрӯ мегзарад. Меҳробҷон паҳлавон, паҳлавони шинохта, ҷавону умедбахши шаҳри Турсунзода, беҳтарин паҳлавона бародару, таваққи якума бардошт. Аброрҷон паҳлавон, беҳтарин паҳлавонай аз шаҳри Турсунзода, инам паҳлавони ҷавонай. Ҳар дуи паҳлавона мо умеди калон дорем ки дар оянда обрӯи мо ҳастанд. Лекин ҳамино нагуфтанд мо аз як районем, аз як занем, аз як ҷоем, ба хотири мову шумо гуфтанд мебурем мо гӯштӣ мегирем. Наврӯзай ба ифтихори ду паҳлавони номӣ як қарсаки шумо. Довари ино, довари ино як довари холӣ, довари ҳақиқӣ. Ҳоҷи бобо худан байнда, байнда акид доваришо мекунем. Бироед. Ҳардуш паҳлавонот хубанд, арзанда ҳам дигаранд, қаду қомат, вазн. Худованд ҳар дута иқбол бикиҳад. Дар паҳлавӣ ягон кас ҳаст? Паҳлавӣ паҳлавон дар майдон ай бародаро. Биё ҷа паҳлавон. Биё. Воқеи ҷа биё дар пиши гулагул. Акай Ҳусейн, акай Ҳусейн дар ҷои як лаҳза. Ин даст додада накунад Меҳробҷон аки Аҳрор. Ҳала гӯштингирӣ, ҳала тартиби интизом, ҳурмати эҳтиром. Rahmatli bro bro. گوشی بگیرن، ما گوشی بگیرن. بله، پهلوان اردوی را آورد. اینا پهلوان کلون ما گوشی بگیرن. زهی جان، پهلوان اینجا بیا، زهی. زهی پیش من بیا. درباره گوشی مهراب و اهرام 50 سомони ами акай ғазалчои хан табзан шеър дар ин ҳиммат дод. Як қарсак барои хеле шер бачо. Хуш ба ҳоли ду паҳлавони бародаре ки ба хотири таби мову шуморо борида кардан ромадан гӯштин гирифтанд. Хуш ба ҳол шуд. Зоҳид паҳлавон, Зоҳидҷон, майдон биё. Биё инҷа, Зоҳидҷон. Ҳамиҷа рақиб кунед, бародаро. Ки ҷоширо ки командир. Инҷа Зоҳидҷон ҷа. ҳамиҷа хе ҳама рақиб кун. Биши, биши, Зоҳидҷон, биши. Биши. Биши, Зоҳидҷон. Ҳама рақиб кунед. Буги, ҳоли рақиб кунед. Ин бачаҳо рақиб кунед. Рақиб кунед ки паҳлавонои калонанд. Азизбек паҳлавон, инҷа биё. Азиз, майдон биро. Азиз паҳлавон. Биё инҷа, майдон биро. Паҳлави ки ҷоши инҷа биё. Ақиб бисте, бачаҳо. Ақиб бисте. Хе, ақиб, ки бача инҷа биё. Ҳамин тартибота риоя кунед. Сардин инҷа биё. Сардин инҷа биё, гӯштӣ мегирӣ. Ҷамалбек, ҳамин мардум ақиб кунед. Буги мардум ақиб кунед, тамошо кунанд охири мардум. Ҳоли ақиб кунед, ҳамара. Ҳамара ақиб кунед. Киҷун, паҳлавонҷун. Паҳлавон. Ина ин банда дам. Хе, ин ақиб бистед. О мардум тамошо омадед, бишинед. Шумо бачаҳо камтар бишинед. Бишинед, ам мардум тамошо кунанд. Бишинед. Аёмадӣ, Аёмадӣ, пеши ман биё. Бале, бишин. Бишин. Аёмадӣ, инҷа биё. Азизбек. Бишин. Ҳалол. Ҳалол боша, ҳалол. Хан занӣ. Беҳтарин гӯштин гирифтан ҳарду. Бишинед. Аҳсан, ҳар ду паҳлавонои хидмат ба хотири шумо ҳамино бурумадан гӯштин гирифтанд. Аёмадӣ дар ҷои азиз. Ҳамин аён дар ҷои Аёмадӣ. Аёмадӣ, биё инҷа. Азизбек дар ҷой, Азизбек. Ай мардум бояд бидонанд Азиз дар ҷой. Ҳозир Муҳаммадҷон, Муҳаммад, гӯшти шумо. Ҳозир паҳлавоно биёянд. Ҳозир, ҳозир, сейчас дида гӯшти доктор шуд. Сайбомин, инҷа биё. Сайбомин, майдон биё. Сайбомин. Эраш биё, Эраш биё майдон хунукши. Биё инҷа. Хоб. Ҳамин Азизбеки Сафаров омадонанд, ҷо шида меанахта. Ҳамҷара уйкё. Бишинед, бародаро. Мо ҳама бояд тав додан. Аёмадӣ. Паҳлавӣ. Биё, Қазоқи паҳлавон. Ҳамаҷон бачаҳо бошед. Аёмадӣ. Наимҷон, инҷа биё. Наимҷон. Ин паҳлавонора соли шумо муаррифӣ кунад, Эраҷа как. Эй, ана ака гӯшти ранги дига гирифт, гӯшти ранги дига гирифт. Беҳтарин паҳлавонои Тоҷикистон дар майдони имрӯзаи мо, беҳтарин паҳлавонои Тоҷикистон, Ӯзбекистон. Гӯшти ҳамиқа мешавад, ин зиёд намешавад. Эрраш паҳлавон, устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон, чемпиони мутлақи Тоҷикистон, ноҳияи Тоҷикобод, Раштонзамин. Хуш омадӣ, Эраҷон, хуш омадӣ. Сайриддин паҳлавон, Води Ҳисор, устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳар ду паҳлавон арзандаанд. Довари ҳар ду ино Ҳоҷибо, худу доварӣ шукун. Биред, пеши Ҳоҷибо биред. Соли шумо муаррифӣ кардем. Худованд ҳар ду зафар обрӯ бутия. Байни Зоҳид чӣ дорӣ? Як чори сета гӯштини шуморо дида худ хурсанд мешавад. Як набори дига, Зоҳидҷон, омин. Эй, эй, бародаро, як лаҳза, як лаҳза весе. Ҳамин Зоҳиҷон паҳлавона Тоҷикистон, Ӯзбекистон мешиносад. Ин паҳлавоне нест, ки бигам ман намегирам, отказ менам, вай калонай, ин майдаҳай, ин солим камай. Ин мардаки хеле характер надорад. Ин мардака Худо додагиай, Худо айқа зиёд битияш. Ҳамин хотири мову шуморо дида омадай, мега ҳамин золпочаи ман дар мекунам, ман ба хотири шумо биромадам. Ҳамин мардак мега ман мақсади гӯшӣ гирифтан надорам, ҳурмати шуморо дида биромадам. Мо ҳамин Зоҳиҷона ягон барги савз метем, дуо метем. Рӯзи сеюм дар Дӯстӣ гӯшини калонай, ана рӯза Зоҳиҷон, Худо хоҳад, иншоалло, гӯштӣ мегирад, почаш соз шавад. Хуш омадӣ, Зоҳиҷон, хуш омадӣ, бародари мо. Бити як барги савзишти, як барги савзишти, Зоҳиҷон, буги. Хуш омадӣ, бародар. Ина акай Ҷаҳонгирам омад, ки ҳамин бародар ракаи мардак гӯштӣ нагира ҳамиҷа. Ҳеҷ гап нест. Холбобо, Зоҳиҷон омадан, ҳамиҷа моро ҳурмат кардан, монам ҳурмати инора медонем. Дига байни Паҳлавию Аёмуддин ягон гап нест, як чори сирка дига нест байни Паҳлавию Аёмуддин. Бишине, аламу чори сирка биёҷа, бишине, биши. Маълим нест, ака нест, иҷа додар нест, иҷа гӯштина. Ҳама ҳамин акаву додарои мо шумо. Бишин иҷа. Солиҳу қатӣ Меҳробҷон акаву додар буд, ба хотири мо гӯштин гирифта. Бишин иҷа, иҷа бишин, бишин, бишин. Абдувоҳид Қодиров, чемпиони Тоҷикистон, ай бародаро, чор ғалаба дорад. Ҷасурҷон Регар, ҳардуш паҳлавонҳои хубанд, солим шуа гуфтем. Ҳоҷибобо, нигаҳ шукр. Ҳоҷибобо, пеши Ҳоҷибобо, о, пеши Ҳоҷибобо. Дар майдон ду паҳлавони шинохтаи Тоҷикистон: Эраҷ, Раштон замин, Сайриддин, Води Ҳисор. Ҳай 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 ҳай, камтар, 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 бисёр нигаҳ. Эҳтиром, ҳурмату эҳтиром. Бояд ино паҳлавонои наврас ибрат бигиранд. Ҷумъабек паҳлавонам 10 солагӣ. Беҳтарин паҳлавон ай. Шарафҷон ай дӯстӣ Қаратоб. Ҳардуш гӯштигиро хубанд. Ака, дар тепа ҷума. Биҳом боло шуда. Ҳама боло шуда. Ана кор ранги дига гирифт. Фирдавс паҳлавон 10 солагӣ чор ғалаба дорад. Беҳтарин паҳлавон ай. Алиҷон паҳлавон ай Раштонзамин гӯштиша ҳама диде. Ҳар ду паҳлавон паҳлавонои хубанд. Довари ино. Ҳоҷиҷон алу байн бояд доваришо кунед. Нигоҳ кунед ки то ҳамин дам ай тарафи доваро ягон жалва, ягон камбудӣ нест. Ин мардум ҳамаш гӯштигиранд. Вале аввал медонам ки қалби паҳлавона медонам. Байни Паҳлавӣ қатӣ Аёмуддин як чори сиркаи кори калон. Гӯшти туа дида бо пул зам мекунем. Омин, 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 Аёмуддин. Аллоҳ акбар. Хезе туи худ бо инҷа хезе биред. Хоб, Саймумин паҳлавон майдон биё, биё инҷа, Саймумин. Ҳамин мардум тура нигаҳ доранд. Бро, хая қадди қоматита бинанд. Ҳай бояд Тофиқ нагирифт. мезанем охи. Травма дошта нагирифт. Биё, Саймумин, инҷа биё. Биё инҷа, мардум қадди қомати тура бинанд. Эй, лайк монед. Лайкni bosinglar bitta. Азизбек дар ҷои ширкет. Азиз Сафарбек, Азизбек, биё. Эраҷ паҳлавон Раштонзамин, Сайриддин паҳлавон Водии Ҳисор. Э, панҷ вазане нашид, нашид. Эраҷ паҳлавон нашид. Исте, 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 исте. Аз замин кор накунед, эҳтиром кунед ҳамдигара. Шумо паҳлавонои калоне. Маҳмадризо паҳлавон, Маҳмадризо паҳлавон, ҳамиҷа бошӣ, бия майдонро қад қомата бинем. Маҳмадризо. Меҳроб дар ягон талабгор ҳаст, солими калон мемонед. На, Меҳроб дар майдон шиштагиай. Меҳроб паҳлавон дар майдон аст. Ҳамин як чори сир, ҳамин чори сиркае ки байни Паҳлавӣ Аёмуддин ай, дар номи ҳамино, ай номи акай Ҷамолиддин. Ҳақназар нест, Дадахон Хуш нест. ба ҳолат, ака. Давлат таъин зиёд кина. Ана ина соҳибкор, ана ина ҷавонмарде ки имрӯз саҳми арзанда гузоштай. Чандин ҷавонмардое ки дар инҷа саҳм гузоштагиянд, дар ҳаққи ваё мо дуо мекунем ки фарзандои ҳавоёнам ҳамин хел паҳлавон шаваду обрӯманд шаванду парчамбардор шаванд. Аллоҳу акбар! Хуш ба ҳоли ҳамун ҷавонмарде ки нанги номуси ватандорӣ дораву ҳамин хели маъракаҳо мегузаронанд. Хуш ба ҳол шу. Sunnat ham yo'q hozircha. Сафарбек, иҷа биё. Сафар, ҳани Сафарбек, Сафар, иҷа биё. Дига телефонам, биё иҷа. Бо тура қати гап мезанед, биги надидем. Иҷа биё. Раҳим, иҷа биё. Раҳим паҳлавон, биё иҷа, бишин, бишин, бишин. Раҳимҷон паҳлавон, иҷа биё. Раҳим ҷоши ҳамуҷа будем, бирав ёнҷо шиша мега, бирав. Ина Сафарбек паҳлавон дар майдон ай. Касе бошад, солими хубаш мебинед. Сафарбек, Азизбек беҳтарин паҳлавоноанд. Нашид, нашид, кам карди дигар, кам карди дигар. Dilmurod bilan Folbon travmasi bor ekan. Chiqdi-yu olmadi. Qarab, ina choy dorем. Лекин дар деҳаи Чапаев колхоз коммунизм. Аҳсан, аҳсан, инам як ҷавонмардӣ ай, инам ҳиммати ҷавонмардӣ ай. Бо паҳлавони хидмат нишон. Биниш гандаза. Бардор, бардор, биниш гандаза. Сафар. Сафар Қатим Меҳроб. Чигор мекунад? Солони хуб парвоз кард. Ғайрат ки Ҷумабек. Katta palvonlar chiqadi-ku. Qo'lni ushani boshqa yoqqa ketishdi. Ay ay ay. Ay ay ay. Ғайрат ки Ҷумабек. Хуш ба ҳоли Эраш паҳлавони Раштонзамин, хуш ба ҳоли Сайруддин паҳлавони Водии Ҳисор. Ҳар ду паҳлавонҳо арзандаанд. Инам як хушбахтии мо мардуми шаҳри Турсунзода аст. Ҳай ҳай ҳай, нашид, нашид, нашид. Нигаҳ кунед, чӣ усуло. Ҳар ду паҳлавон арзандаанд. Устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистонанд ҳар душ. Паҳлавонои тасодуфӣ нестанд. Ана паҳлавонои ҷавон ибрат бигиранд чунин паҳлавоно. Азиз паҳлавон, Азизбек, инҷа биё. Бача ҳам пеши ҳамин шунув яъне бе. Е додаҷон. Яъне бе. Ой мардак ай той кай шовали бабари меҳроб аб. Иҷа биё. Иҷа биё. Муҳаммад. Муҳаммад паҳлавон биё иҷа. Абдулваҳоб паҳлавон ҳамин Чапаев ай. Мега ягон одам вазни худам боша ман гӯштӣ мегирам. Ҳамира як дақиқа кунем мошин бигзара. Як дақиқа бачо. Они гӯштӣ нагиред паҳлавоно. Паҳлавоно гӯштӣ нагиред. Ҳамин рай мошин буда инҷа бигзара баъд Ёрдамш кунед, ёрдам кунед мошина. Ёрдамш кунед. Паҳлавоно як дақиқа нафас боз кунед. Эй, эй, бача, эй, ҳа бубур, усум кунед. Ҳеҷ чӣ гап нест. Бия мошин омада, капита омада дар майдон мепартем. Ягон чизи хӯрданӣ нест. Бур ақиб беси бача. Касе боша мегирам. Иҷа биё, Раимҷон. Биё иҷа, мухлисот суроғ. Раим, ина.